Салом алейкум, бародар, чӣ хеле инсобен? Ва имрӯз навбори навбати мо, яъне ки закази навбати мо ба шаҳри Хуҷанд 1500 қаламчааш тайёр кардем. Қаламчаҳо 100% калон-калона, ягон майдааш хеле нестае, ҳамаш стандарт калон-калона. Ягон камбудӣ надора, шитагиай, тозаи мақсад мебарам, хеле барои нест задан мепартоям. Иҷада 1500 тай. Навш М1. Касе ки дар кор базор муроҷиат намояд, чанд донае ки дар кор бошад, любой точкаи Тоҷикистон рӯиш мекунем. Ин проблемаш не. Ягонаш дар кор бошад, ба ягонаш рӯй мекунем. Мақсад чанд донае ки бошад, рӯй мекунем, проблема не. Плюс хеле кӯчатҳои 2 метра ҳам дорем. Мақсад риски срез када рӯй мекунем. Ошам бо нархи дастрас любой точка рӯй мекунем. Баъд мода фақат бо ҳосаи WhatsApp алоқа бурӯем. Чанд донае ки дар кор бошад WhatsApp дамонесем, любой точкаи Тоҷикистон рӯиш мекунем. Саломат бошем, сарбаланд бошед.